ҳамада салому алайкум бародари азиз, хуш омадед ба канали Мошин Савдо. Дар навори имрӯза 13 мошини фурӯшӣ дорем. Мошинои хубанд, мошинои беҳтаринанд. Наворро бо диққат то охира тамошо кунем. боварӣ дорам ҳар як шумодан маъқул мешавад навор. дастгирии моро фаромӯш намекунем дӯстон, ва шахсое ки якум бор дар канали Мошин Савдо меҳмонанд ҳатман обуна шавен, ва шахсое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо ва моро обун кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорро мекунем. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон ва барои падилитса каданотон. ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс бошад 1000 рубл 154 сомонӣ тоҷикӣ рафтем. ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. як мошини фурӯши мо ҳаст Opel Vectra B, соли барориш 1998, дар кузофи универсал, рангаш боша сабз, абъём мотор боша D, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мега 1 сола ҳуҷҷат дора, 1 сола танировка дора, 4 баллон, 4 дискаи нав дора, магнитофон, колонка нав, фаро боло поён гуфтаи синони сиделниё 4 электропакет дора, даро пулқатия задаги пусидаги надора. мошин ҳози ховай, моторуш об гузарондага гуфта алиш мешава. ягон мошини арзонак боша болои сум бита ва нақша боша гуфтесай 31500 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 24000 рубл. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. марҳамат шахсони харидор занг занед ва маълумоти бештара аз хиди соҳиби мошин дарёфт кунед. ва мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ BMW 7 Series, соли барориш 1997, дар кузофи седан, рангаш боша кабуд, абъём мотор боша D8, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, ягон камбудӣ надорад, танировка дора гуфтаи документош то моҳи феврали 2021 ҳастай, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Бохтар, нақша боша гуфтеса 40000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 259000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештара аз хиди соҳиби мошин дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшӣ Opel Astra F, соли барориш 1995, дар кузофи хэтчбек, рангаш боша сиёҳ, абъём мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, 1 сола ҳуҷҷат дора, 4 баллони нав дора, моторуш нав кардагиаст, санбуфер, задни камера ҳамаш ҳастай, ягон камбудӣ надора. хулоса мошин боша қарор дора дар шаҳри Душанбе, нақша боша гуфтеса 27000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 175000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештара аз хиди соҳиби мошин дарёфт кунед. лайка фаромӯш накун бародар, ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. чорум мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz K-Class, соли барориш 1993, дар кузофи седан, рангаш боша золотистӣ, абъём мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, гази евро 4 задагия, 4 баллони нав дора, моторш абъёми 1.8, ҳуҷҷатош то 30.08.2021 ҳастай, фавран фурӯхта мешавад. харидори ане боша гуфта занг занам. мошин боша қарор дорад дар ноҳияи Хумсангин, нақша боша гуфтеса 35000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 226000 рубл. харидори аниқ боша мега савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор занг занед ва маълумоти бештара аз хиди соҳиби мошин дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшӣ Opel Vectra A, соли барориш 1992, дар кузофи седан, рангаш боша мокри асфалт, абъём мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. маълумот дар бораи мошин. мошин дар ҳолати миёна қарор дора, нахадум мерава лобоҷо, ҳуҷҷатҳои солона надора, мошин камтар кор дора гуфтай ва фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дора дар шаҳри Ҳисор, нақша боша гуфтеса 9000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 58000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. шашум мошини фурӯшӣ Toyota Cresta, соли барориш 1993, дар кузофи седан, рангаш боша сафед, абъём мотор боша D, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, 4 баллони нав дора, техосмотри 1 сола дора, пурра,
газ, бензина юфта ҳама ҷош 100% камбудӣ надора. мошин боша қарор дорад дар ноҳияи Конибодон, нақша боша гуфтеса 15500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 100 000 рубл. марҳама шахсони харидор барои маълумоти бештар рақами соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештара худи соҳиби мошин дарёфт кунед. автомошини фурӯши Opel Frontera соли барориш 1998 дар кузофи универсал, рангаш боша мохи асфалт, абъём мотор боша ДВД, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестай ва мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша боша гуфтеса 26500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 171 000 рубл. харидор яъне боша савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯши Lada Priora соли барориш 2008 дар кузофи седан, рангаш боша мохи асфалт, абъём мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, тонировкаш буд шудагия, фавран фурӯхта мешавад, ягон камбудӣ надорад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша боша гуфтеса 33000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 213000 рубл. харидор яъне боша савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор рақами соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. нӯҳум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2100 соли барориш 2001 дар кузофи хетчбек, рангаш боша кабуд, абъём мотор боша 1.5, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача, механика. мошин техосмотри 1 сола дорад, мотор хатавои 100%, газ бензин кор мекунад. мошинча дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар ноҳияи Конибодон, нархша боша гуфтеса 14400 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 93000 рубл. харидор яъне боша савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва мегзарем ба эълони даҳум мошини фурӯши мо ҳаст. ВАЗ 2115 соли барориш 2003 дар кузофи седан, рангаш боша сабз, абъём мотор боша 1.5, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳуҷҷатош тамом шудагия, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша боша гуфтесаи соҳибаш 13500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 87000 рубл. харидор яъне боша мега бо арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор занг занед ва маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони 11 мошини фурӯши мо аз Москвич 2140 соли барориш 1982 дар кузофи седан, рангаш боша зард, абъём мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача, механика. мошин полни фулай, губка полни газ бензин, соатборӣ кор мекунад, мотор хадавои 100%, балоно пачка, задни камера. мошин задагӣ пусидагӣ надорад, 80000 пробег дорад. мошин I0 сабират кардагия, ҳамаш 100%, камбудӣ надорад. фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша боша гуфтеса 18000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 116000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯши Daewoo X соли барориш 1996 дар кузофи седан, рангаш боша сафед, абъём мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача, механика. мошин 1 сола ҳуҷҷат дорад, камтар расход дорад, фавран фурӯхта мешавад. пул дар кор шуда гуфта мефурӯшам ша. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Бохтар, нақша боша гуфтеса 10500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 68000 рубл. марҳамат шахсони харидор касе даки Next ки дар кор занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 13 мошини фурӯши ВАЗ 2107 соли барориш 2006 дар кузофи седан, рангаш боша сафед, абъём мотор боша 1.5, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача, механика. мошин гуфтаи раднои краскаи хичай, карбюратора 4 балони нав дорад, дар беҳтарин ҳолат қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша боша гуфтеса 16500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 107000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва дӯстони азиз, имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. дастгирии мураффақ
фаромӯш накунед. мо 2-3 рӯз пас эълонҳои нав барои мошинҳои фурӯшӣ дорем. То навори оянда худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад.